Салом, бонувони зебо. Мана ин куртаи оддӣ ки ман ба шумо гуфтам пораашро нишон медиҳам. Аз 3 метр мато мешавад духта. Курта бо эзор. Онро бо қади дарозиаш қат мекунем аввал ва баъдан онро бо ду қади дига карда чор қат мекунем. Мана инҷа бинед 1 2 3 ва 4. Мехед 4 қат. А ин тараф эзораш мебурояд. Мехед ду қадаш мекунем. Пас аз он гарданро мебурем. Ман гарданро 7 сантиметр гирифтам. Ва зависим аз шумо. Ва камакак сарнишеб то поёна задам. Рости бадан буридан дар кор неста. Камакак анхел каҷалатар мебурем да. Ягон 1 сантиметр фарқият мекунад. Баъд аз инҷо таи кашашро 24 мондам. хоҳед кушодтар монед 24 25 фарқият надорад. Мана бинед 24 сантиметр мондам. Аз инҷо то аз таги кашаш то инҷо 31 мондам. Ва ана инҷо аҳамият диҳед камакак чуқур рафтаг. Инҷа ҷои бари сина. Ана бари синаро камакак камтар мондам. Агар инҷо 31 ё 32 мондед, ҳатман инҷаро камтар 1 сантиметр 1 сантиметр камтар биёда. Аз инҷа инҷа фарқият кунад. Ва аз ҳаминҷо сар карда то поёна сантиметр монда хати рост мекашед. Кушодиашро ман 1 метр мондам 50 сантиметр. Ва хати рост кашида онро манам хед секунҷа мебуред. Поёнашро ба гирдшакл мебуред. Ана инҷа роҳи духтанбаям поёнаша камакак кушод мемонед остина. Рости бад намезанед. Поёнашда ман поёни остинда резин мекунам. Ва фасон зависима аз шумо. Чизе ки шумо хоҳед ҳам хеле мекунед. Ана ин пораашро бинед чӣ хел ин дар болои моне мана хел мешавад. 4та шуд мана. 4та шуду инҷоаш дарздор. Аз ин дарздор тақсим карда дарози эзорро гирифта дарздорро мечаспонем байнашро. Поёнашро медузем ва аз ҳамин буридагӣ эзорашро пора мекунем. Даҳни курта фақат дар чӣ мебиёд лодочка ё ин ки гирдшакл ё ки мана ин хел утюжок утюг бар ин мебиёд. Ҳамин се фасон туғри мегирад. Духтанашам он қадар қиин нест. Ҳамин агар тавонед шумо як бор ба курта да мато барои худатон пора карда дузед. Барои ҳамин таи кашашро ёд гирифтан. Аввал дар ягон матои оддӣ мана бинеда инҷа рост неста. Гирд шакл омадагӣ ва камакак тарафи пеш синада дарунро омадагӣ. Ҳамина да аввал да ягон материал барои худ пора кунед. 1-2 бор пӯшида чен кунед. Баъд дастатон аллакай мешинад ҳамин қолаба. Духташам он қадар қиин неста. Ҳамагӣ 2 дарс даҳни куртаро тайёр мекунеду ва медузед. Барори кор ба ҳамаи шумо.